идораи бозӣ кардан яке аз қисматҳои мушкили кори сармураббиҳо маҳсуб мешавад. Баъзан ба роҳ мондани тактикаи махсус ё омодагиҳо дастаҳои камбаҳоро муқобили фаворитҳо пирӯз сохтааст. Илова бар ин бо стили зебо ғалаба кардаанд. дар ин навор ҳамин гуна бозиҳоро аз солҳои гузашта ба ёд оварда манзури шумо мегардонем. обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо помакоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. дастаи шикастнопазири Арсен Венгер дар мавсими 2003-2004 яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол номида мешавад. кам нафарон дар ёд доранд ки туфангчиён он мавсим дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳо шурӯи бад доштанд. дар Лондон 0-3 ба Интер бохтанду баъдан бо Локомотив мусовӣ карданд. ана аз дастаи Динамо Киев бошад боз шикаст хӯрданд. баъди 3 тури сипаришуда лондониҳо дар ҷои охирини ҷадвал қарор доштанд. бешубҳа 50 000 мухлиси дар Сан-Сиро омада интизор буданд ки дастаи дӯстдоштаашон бори дигар бар Арсенал пирӯз мешавад. вале Венгер козирҳояшро баъдан нишон дод. муқобили схемаи 5-4-1 итолиёвиҳо Арсен тактикаи 4-4-2-ро ба роҳ монд. дар практика бошад бозӣ дигар хел мерафт. Венгер аввалин шуда дар ҳайат се ним ҳимоятгари марказӣ истифода бурданро фикр кардааст. ҳамин хел ҳимоятгар Коло Туре оҳиста ба марказ мегузашт. ҳимоятгари канори чап Эшли Кол бошад ба ҳамла пайваст мешуд. нимҳимоятгар Перес ба ҳамлагари марказии иловагӣ мегузашт. таҷрибаи онро голи якуми Арсенал нишон дод. бо пас аз ҳимоя баромада кушодашавии Кол ва зарбаи дақиқи Анри аз маркази хатти ҳамла Интер ҷавоби тез дод, вале туфангчиён бартариро ба дасти худ гирифтанд. дар бозӣ нақши асосиро Анри бозида буд, яъне ӯ ба мавқеи худ тамоман алоқаманд набуду куҷое кушода шавад зуд аз он ҷо зарба мезад. якум аз тарафи чап ба Юнберг паси головар дод ки дар наздикии дарвоза тӯбро дақиқ ва тури миланиҳо зад. баъдан аз ҳамон мавқеъ зане тиро ҳам аз сади роҳ бардошту зарбаи сахт зад. ҳолати дигар ба канори рост рафта паси дақиқ ба Гаспара дод ки нуқтаи охирро Переси аз маркази майдон омода гузошт. 5-1 ғалабаи калони Арсенал. онҳо нишон доданд ки ҳуҷумҳои пайдарпай ва ивази тезкори бозингарон ҳимояи қавиро ҳам мешиканад. факти будани Анри бешубҳа таъсири мусбит дар он натиҷа дода буд, аммо сеҳри футболиро бошад тактикаи Арсен Венгер кард. ҳамин хел Арсенал аз гурӯҳ баромад ва то ба марҳилаи якчорфиналӣ баромада буд ки дар он ҷо аз дастаи Челси шикаст хӯрданд. дар гузашта бозиҳое буданд ки рақибон дастаи Гвардиоларо шикаст доданд. Пеп ҳам инсон аст. новобаста аз нақшаи калон доштани ӯ системааш борҳо шикаст хӯрдааст. дастаҳои Пеп аслан философияи идораи тӯб ва бозиро доранд. бо истифода аз бозингарони ботаҷриба идеяи Пеп ҳамеша ҷоизаҳоро барояш меовард. ҳар як рақиби Барселонаву Баварияву Ситии ӯ ҳамчун андердог вориди майдон мешуданд. онҳо бояд ягон тактикаи ғайриоддие фикр мекарданд то ҳадди ақал як имтиёз ба даст доранд. назди Карло Анчелотtiu Реал Мадрид баҳори соли 2014 ду вазифа гузошта шуда буд. якум дар хатти дифоъ беиштибоҳ бозӣ кардан ва дуюм бо контрҳуҷумҳо Баварияро ҷазо додан. ҳолат оддӣ буд, вале амалӣ кардани нақша каме мушкил буд. Анчелоти ду бор дар Ла Лига дарк карда буд ки бо тики-така рӯбарӯ истодан кори хато асту дастаро мағлуб месозад, бахусус агар стили даста ба контрҳуҷумҳо алоқамандӣ дошта бошад. бо тӯб иштибоҳ кардан осонтар аст нисбати бетӯб кардан, коре ки Бавария карду мавқеъ барои контрҳуҷум дод. Реал дар Альянс Арена 4 голи зеборо ба самар расонид, зеро ҳар як бозингар медонист ки чӣ кор кунад. дар ҳимоя Реал танг мавқеъ мегирифт ки иҷоза намедод то Бавария дуру дароз идораи тӯб кунад. Анчелоти кореро кард ки Алегри муқобили Барселона карда буд. танҳо ин ҷо контрҳуҷумҳо хатарнок буданду натиҷа ҳангомавӣ.
натиҷаи эл классикои соли 2009 дар ёди бисёриҳо нақш офаридааст. маҳз дар ҳамин бозии ҳангомавии аврупоӣ буд ки Пеп Гвардиола идеяи истифодаи Мессиро дар мавқеи ложная девятка истифода бурд. ӯ на танҳо бо ин кор бозии муҳимтаринро пирӯз шуд, балки тактикаеро ба роҳ монд ки Барса тӯли солҳо дар Аврупо аз лаҳзаҳои ҳассос берун шудаасту пирӯзӣ ба даст овардааст. идеяи ложная девятка саҳлу сода нест. қаблан Тоттенҳам дар Рома чунин нақшро дошт. дар МЮ бошад Уэйн Руни буд ки ҳамин хел долон барои Роналду ва Тевес боз мекард. вале аз ҳама бозии сифатан олӣ классикои соли 2009 мебошад ки Барселона 6 бар 2 пирӯз шуд ва Месси дубл кард. Лео бо пайдо шуданаш дар маркази майдон ҳимояи Реалро пароканда мекард. бинед ки ин чӣ хел кор медод. Месси ба марказ меомад ва як ҳимоятгар аз қафояш меомад. ин долон барои кушодашавии дигар бозингарон медод. топро додан мемонду халос ки Месси бо диди олии худ борҳо чунин пасҳо додааст. Лео чанд маротиба ҳимоятгаронро барои ин иштибоҳашон ҷазо додааст. охир он бечораҳо ҳам роҳе надоштанд. ё Мессиро маҳкам мекарданд, ё дар ҷояшон истода ба ӯ иҷозаи дилхоҳ ҳаракат карданро медоданд. хуб дӯстон, идея, тактика ё худ амали кадом мураббӣ ба шумо писанд аст? ҳатман дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.